Айрун миллиона. Ҳама ништяк ай, биёй бихӯй. Дек там съёмка кунем? Дега, конечно. На муха. Хай, ҷинайт. То бихӯре, биёй Тоҷикистон, айнай хеле мероприятие, мақсад хафо намоне. Ҷинайт, ӯ фирмаи сарат мемона. Э, ҷангай дар Россия. Сума бисёр фирма. Ина. Ина ба хара нигах не. Ина. Ина асонди нама и мақсад ташкилча қафо намонда зинайдло. Ӯ ник сумаш тиёр намешва, бачам. На ва мотоблок омагем, дарун мотоблок хаям барои нами бор мор намид. Унаҳа Амар. На иҷа учоқча очаги мондагиай. На учоқчак, чиста чой. Бек Муҳаммад, ягон чӣ бугӯй на. Салом алейкум, бародаро. Короче, паре биёи қариб бародаро пишинем. Ина бо интервю чақ гирифтайса. Просто чақча мени ягон. Канали Кимчик намепартом ша. 3 миллион подписчик кида я бор чишка. Мина там брезим ҷанамака. Баги уна брез. Э, шур кунем. Аввал ай такаде. Пора пора тикада ай такаде. Биё. Э, бас кама ка ги сағира. Кам. Насим, чӣ гуфтани бачако ғариба? Ягон гап гуфтани нестам. Худат мерес кора? Умар, хайна. Мардим Питера. Баги давиҷо. Камера Умар. Би шофир, шофир. Мерая? Ина мошини Умара, мотоблок чиста. Абдулбоқӣ, салом алейкум, на искамикай мошини шумо. Ина. Даро тамошо кун. Ба хав ғайбло чӯ кофтайсан. Зас. Худат родной ам на умая Россия? Шапкачак ай Россия? Тамом дигар. На, Насим ҷон. Майл, хай, бародаро, паноҳту ба Худо. Ҳама как надара. Мег Муҳаммад карточка фуска эста. Я пус накун дигар. Пуск, пуск. Пус, пус, пус делай.